Ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони RAHSH TJ. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад ҳар гуна мошинҳои советӣ омода кардагем пешкаш мекунем бардорон. Видеонавори моро то охираш тамошо кунед ва видеонавори мо лайк гузоред ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кор. Мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. Агар шумо ҳамин хеле мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира ё ягон чиз дигар дӯстон, дар имо ва дар ватсап мо роя кунед, мо пешкаши харидорон мекунем бардорон. Курси имрӯза бошад 1000 рубл баробар аст ба 154 сомонӣ. Наворро сар мекунам дӯстон, аз шумо хоҳиш ки видеоро парилиса кунед. Марҳамат, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ. Якум мошини фурӯшӣ мо дӯстон аст ва 21099 соли бароиш 1999. Сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.5 литр, коробка передачаш механика. Системаи мошин хуб аст дӯстон, мошин нахаду дар ҳолати кория. Мошин аз сифатиш сафеда, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад, 4 та балони нав дорад, хадавои миёна дӯстон. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нархаш 8500 сомона бо курси имзо гирем 55000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мекунем, муомилаи хуб дорад. Мошин аз срочно фурӯхта мешавад бо нархи арзон гуфтагиай. Пулдаркораи рақамошон дар рои экрани шумо дӯстон, номерошон кор мекунад. Метавонед дигар маълумот гиред. Марҳамат. Мегзарем ба дуюм мошини фурӯшӣ. Хундай Элантра соли барои 16007, сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, гази Евро 4 дорад, объем мотораш 1.6 литр простой, коробка передачаш автомат, системаи мошини беҳтари, системаи вагони, мултирул, обогрев сидения, лифт, кожаный салон, яксола ҳуҷҷат дӯстон, кондитсионер дорад, кор мекунад, 5 та балони нав, хадавои нав кардагиай. Мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад бардорон. Қарор дар шаҳри Ваъда, нархаш 70000 сомона бо курси имзо гирем 454000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқа гуфтага бо арзон мешавад, савдои хуб дорад. Варианти алиши ҳам дорад дӯстон, ягон Astra автоматика бошад, болоиш сум метавонед алиш мекунем гуфтага, ҳамин хел вариант дорад. Рақамошон дар рои экрани шумо дӯстони азиз, ватсап имошон ҳам кор мекунад. Агар шумо харидори ки алиш кардани бошад, метавонед дигар маълумоти пурашак гиред. Марҳамат. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra дӯстони азиз, соли барои 16000 сӯзишвориш газ бензинаш кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механика. Системаи мошини хуб аст дӯстон, мошин дар ҳолати кория, хадавои миёна, балонои 70% дӯстон. Дигар маълумота бо телефон гуфтага харидори аниқ бошад. Мошин дар Душанбе қарор дорад дӯстони азиз, нархаш 27500 сомона бо курси имзо гирем 175000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқа гуфтага дар ҳамин номеро занг зана гуфтага бо дигар маълумота метиҳем, бо ягон чӣ гап мезанем. Марҳамат бардорон, агар шумо харидор бошед дигар маълумота гирен. Агар шумо хеле мошини фурӯшӣ доред ё ки ягон чизи дигар, дар имо ва дар ватсап мо роя кунед, мо реклама мекунем, пешкаши харидорон мекунем. Лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. Раҳмат барои дастгиритон. Мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 21099 молодёжни спортивни кардагиан дӯстон, соли барои 16000 сӯзишвориш бензини холия, объем мотораш 1.6 литр, коробка передачаш механика. ҳолати мошин беҳтарина, мошин дар ҳолати кория дӯстон. 2 электропакет дари пешош дӯстон, торпедаи мерседес задагиай, старт стоп дорад, мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. Мошина барои худам тайёр кардагиам гуфтааст соҳибаш. сум дар кора мефурӯшем гуфтагиай. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархаш 25000 сомона бо курси имзо гирем 162000 рубл мешавад. Кадоми харидори аниқай бо савдо дорад, муомила дорад дӯстон. Рақамошон дар рои экрани шумо, дигар маълумотша метавонед худтон гиред. Мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2110 соли барои 2005 дӯстон, сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.5 литр, коробка передачаш механика. Системаи мошин хуб аст дӯстони азиз, кожаный салон, потолок ҳамаш нав кардагиай, хадавои миёна, балонои нав хариб. Мошин ҳама ҷош как нада, дигар маълумотша бо телефон метиҳанд. Мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад, нархаш 16000 сомона бо курси имзо гирем 103000 рубл мешавад. Варианти алиши ҳам дорад дӯстон, бо арзон ҳам мешавад гуфтагиай. Харидорои аниқ, марҳамат, занг занед, рақамошон дар рои экрани шумо. Мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2101 дӯстони азиз, соли барои 1985, сӯзишвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем мотораш 1.5 литр, коробка передачаш механика. Системаи мошин беҳтарин,
мошин полни худ молодёжни кардагай спортивни дӯстон, балонош ҳамаҷош навай. мошин қарор дод дар ноҳияи ҷабор ласурух дӯстон, нархаш 20,000 сомона бо курси имзо гирем 129,000 рубл мешавад. рақамошро дар рӯи экрани шумо дӯстон, агар шумо харидор бошед занг мезанед, хай бо дига чиша мепурсед, дига маълумотоша мо наврума давом медиҳем. як бор такрор шава бародарони азиз, лайк ва обунаашонро фаромӯш накунед. ҳамин меҳнатҳои мо ҳамашон барои шумо аст. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. баъз 2106 дӯстони азиз, соли бароиш 1996 ай. судишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай. объем моториш 3 литр ай, коробка передач механика, системаи мошин хуб ай. соҳибаш гуфтаги ки мошин умуман задаки пустагӣ надорад, гарантияш кати 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошина учёт баровардаги бародаро, мошин как надай хадавай ҳамаҷо 100% ай. қарор дод дар шаҳри хуҷанд дӯстон, нархаш 10500 сомон бо курси имзо гирем 68000 рубл мешавад. бо қадами харидорай бо арзон мекунем гуфтаги савдои хуб дорад. агар шумо харидор бошед, рақамошон дар рӯи экрани шумо марҳамат. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии мо. ҳаштум мошини фурӯшии мо ҳастай. ваз 2111, соли бароиш 1982 дӯстон. судишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай. объем моториш 6 литр, коробка передач механика, системаи мошин беҳтарин дӯстон. мошин полни худ нав кардага, 4 балони нав, 1 сола ҳуҷҷат, тонировка ҳамаҷур, самбуфер задаги пуштагира, кожани салон, багаж ҳамаш айсар. дига маълумота бо телефон. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 40000 сомон бо курси имзо гирем 259000 рубл мешавад. қадами харидори аниқа гуфтага меоянд мошина ай пеш бинанд, бо савдои хуб дорад, бо арзон мекунанд. марҳамат дӯстон, агар шумо харидор бошед мошини молодёжни, метавонед дига маълумот пураша гиред. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. ваз 2101 дӯстони азиз, соли бароиш 1975 ай. судишвориш бензини холия, мошин умуман газ задагӣ нестай, фақат бензинка дигаштаги ай. объем моториш 1 литр ай, камасраф ай дӯстон. коробка передачаш механика, ҳолати мошин беҳтарин, мошин нахаду ай, ягон камбудӣ надорад. мошин дар хуҷанд қарор дорад. нархаш 12000 сомон бо курси имзо гирем 70000 рубл мешавад. бо арзон карда мешавад. қадами харидор бо муомилаи худ, бо диска ҳама чизаш фурӯхта мешавад. мошин молодёжни карда, как надай бе ягон чи. рақамошро дар рӯи экрани шумо бародарони азиз, агар шумо харидор бошед, метавонед дига маълумотша гиред. марҳамат, мо наворуно давом медиҳем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ ҳастай дӯстон. ваз 2115, соли бароиш 2004 ай. судишвориш бензини холия, мошин газ задагӣ нестай. объем моториш 7 литр, коробка передач механика, системаи мошин хуб ай, мошин нахаду ай. соҳибаш гуфтааст ки фақат мошин як камбуд дорад, ки фақат як краска мекунем гуфтаги, тамом дига ҳамаҷош как надай. самбуфер ҳама чиз оригинал дорад. мошин дар Душанбе қарор дорад. нархаш 8000 сомон бо курси имзо гирем 51000 рубл мешавад. кадоми харидори аниқа гуфтаги бен мошин набинед, бо арзон мекунем гуфтаги срочно. марҳамат дӯстон, агар шумо харидор бошед, занг занед, дига маълумот пураша гиред. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. 11 мошини фурӯшӣ моста дӯстон. Hyundai Starex, соли бароиш 2000 май. судишвориш дизел ай, объем моториш 2 литр ай, коробка передачаш механика ай. ҳолати мошин нахаду ай, мошин как надай. мошин срочно фурӯхта мешавад. мошин дар рӯдаки қарор дорад. нархаш 18000 сомон ай, бо курси имзо гирем 116000 рубл мешавад. харидори конкрет набошад гуфтаги, бо савдо карда мешавад. марҳамат дӯстони азиз, Starex-и арзон, агар шумо харидор бошед, ай даст натиҳен, рафта бинед, бо савдои худтона гап занед. марҳамат, мо наворуно давом медиҳем. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Opel Vectra B дӯстони азиз, Opel дути, соли бароиш 1997, судишвориш газ бензин дорад, кор мекунад. объем моториш 1.6 дӯстон. агар ремень кана гуфтаги намезанад, зарар надорад, соҳибаш гуфтааст. коробка передачаш механика, ҳолати мошин беҳтарин ай, мошин задаги пуштагӣ надорад. аккумулятори нав задаги, ҳамаҷош как надай, хадавои балоно 100%. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархаш 26000 сомон бо курси имзо гирем 168000 рубл мешавад.
кадоми харидори аниқа гуфта бо арзон мекунед муомилаи хуб дорад дӯстон. рақамошон дар рӯи экрани шумо метавонед дигар маълумотша гирен. ин буд мошинҳои фурӯшии дӯстони азиз. То видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.